муроҷиати ман ба Талбак. оғои Талбак, рӯзҳои охир дар шабакаҳои интернетӣ ман мебинам, ту зиёд афсона мехонӣ. Мардумро ба роҳи шайтон ва ба роҳи ҷоҳилият даъват мекунӣ. бо худатро ҳамчун як донишманд мешуморӣ. ба гуфтаи худат ки шумо 500 китоб хондед. ман як муҳоҷири мазлум ҳастам. ман ба ту мегӯм, ту як одами бесавод ҳастӣ. ту як инсони бесавод. фақат меоӣ дини Аллоҳро усал мекунӣ, меоӣ арабро усал мекунӣ. ҳамин мардумро ба роҳи шайтон мебарӣ. ман ба ту мегӯм ки қабл аз ислом арабҳо ҳақиқатро мегӯм да. қабл аз ислом шумо арабо ҳама инсонои паст будем. арабо аз тура паст буданд, ту аз араборо паст будӣ. дар байни мову шумо тоҷикҳо як инсони донишманд буд. ин Салмони Форс буд. қабл аз ислом буд. дар дини насроният буд. худоро бовар дошт ва ибодати Аллоҳ мекард. бо пайғамбари охиризамон омад ба дини ислом даромад. чаро Салмони Форс ҳамчун як донишманд қарор гирифт? ба хотире ки худоро бовар дошт ва Аллоҳро ибодат мекард. ҳар донишманде аз миллати тоҷик баромадагӣ, чӣ нависанда, чӣ шоир ва чӣ олими тиб, чӣ олими риёзӣ, ҳамаш баъд аз ислом баромад. вақте ки мардуми тоҷик худоро шинохтам, ибодати Аллоҳро кардам, худоро бовар кардам, яъне ҳамон вақт шумо донишманд, шоир, олим қарор гирифтед. қабл аз ислом инсонҳои паст будем шумо. бо ман ба ту мегӯм, ҳанӯзам мисли ту инсонҳои паст мондагиам дар сарзаминҳо. инсонҳое ки чӣ дар Аврупо зиндагӣ мекунам, чӣ дар Амрико, ки олимои технология ҳастанд, фазо биромадам. аз фазо заминро нигоҳ кардам. зеботарин ҷо, нуронитарин ҷо ин Маккаро дидам. олимои Аврупову Амрико имон ба Аллоҳ овардам. зиёдтиёш мусалмонам шудам. имрӯз ин мардуме ки дар фазо расидам, аз фазо фуромадам, имрӯз мардуми Аврупо, Амрико ҳама корро мепартояд, мегӯянд дар Тоҷикистон як шайтон баромада, номаш Талбак чика. китоби нав дорад, дини нав дорад. ака мардум ин корро мепартоянд, мераванд дар оҷо тура бовар мекунанд. ҳамон кӯдаке ба дунё меояд, чеҳраи тура мебинад, як чеҳраи пест дорӣ. аз ту метарсад. ӯ касе ки Аллоҳро ибодат кунад, чеҳрааш нуронӣ мешавад. бо ман ба ту мегӯм, шумо тоҷикҳо, арабо қабл аз ислом инсонҳои паст будем. мо сарчашма нигоҳ мекунем. ҳар инсоние ки барои мо омад, ҳар донишеро ки мо омӯхтем, донишманд қарор гирифтем, ҳар чизеро омӯхтем, яъне чӣ шоир қарор гирифтем, чӣ муаллим, аз рӯи чӣ буд? худоро мо бовар кардем. сажда кардем Аллоҳро. одамгариро ба мо ки овар расонд? Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам. арабам одам кард, морам ҳама одам кард. ҳама овар одамгарӣ расонд. ака тамоми мардум қоил шуданд воқеан ки дини ислом дини пок аст, рӯз то рӯз мардум, мо мусалмон шудем, ту мардумро ба роҳи ҷоҳилият даъват мекунӣ. ҳамин корои ту чӣ дар кора? ака умрут ба як ҷой нарасида. имрӯзай, шабай, фардоя, пас фардоя, як рӯз як рӯз аз дунё мегзарӣ. биё ҳамин ман ҳамчун як фарзанди мусалмон, ҳамчун як фарзанди тоҷик, ҳамчун ҷувонамард бори ман тура насиҳат мекунам.
биё ҳамин роҳот бар бигард. аз тамоми мардум бахшиш бипурс. тавба бикай Аллоҳ якмуш. Сажда кай Аллоҳро. ба гапи ман меояд дер мешавад. ҳанӯзам вақт дорӣ. мардумро ба роҳи ҷоҳилият даъват накун, ба роҳи шайтон даъват накун. ягон инсон туро боварам намекунад. Яке худут барои худут душман месозӣ мардума. ба худут мардума душман тайёр мекунӣ, душман месозӣ. ту аки худут гӯе нестӣ, ман бо ба ту гуфтестам. чӣ дар кора ҳамин корро? ҳамин корро чӣ дар кора? ҳамин мо қабл аз ислом бо мегӯем одамои паст будем. инсониятро ба мо овар расон Муҳаммаду саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ҳозирам вақтае ки тавба бикунӣ. аки тамоми мардуми Тоҷикистон медонад ки Бузи Талбаков леса ки раиси ҷумҳурай, леса ки вазир, леса ки қозии Буз, аки инро ҳама медонад. ӯ лесакӣ мекунӣ намекунӣ, ӯ кори тай. Не ки дар динон чақ кашидӣ ва дар пайғамбарон вазъияти муташаннид мекунӣ. Вазъияти ганда хароб мекунӣ. равай пай зиндагӣ шав. Дигар набинон та ки дар шабакаҳои интернетӣ таблиғот мекунӣ, мардумро барои шайтон даъват мекунӣ. Рав даф шав. бадбахт.